салом дӯстон, айни замон дар ҷойи пештараи хитои бозор қарор дорем. аз ин тараф роҳ ба аз ин тараф роҳ ба сӯи Стали аэропорт, аз ин аз ин тараф тараф бошад мебинӣ мебинем ба роҳ ба сӯи текстил. хонаи фурӯшии хонаи фурӯшии Мӯзамон дар Манамин Манамин маҷмӯи истиқомати Платин Плаза ҷойгирӣ бошад. мешавад. Рафт. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар инҷо махозаҳову дорухонаҳо аз байнам роҳ дорад. дар инҷо гимназия ва Манамихел дуюм кӯча. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 12 ошуна иборат мебошад. хонаи фурӯшии Имрӯзамон дар 5 ошунаш ҷойгир аст. ворид мешавад. подъезди бино дӯстони азиз, дар бино дута лифт аст. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоҳати 63 метри квадратӣ дар 5 ошунаи бинои навастройка. худи бино аз 12 ошуна иборат мебошад. дута лифт дорад. хона бо таъмири нав, зебо ва замонавӣ таъмин аст дӯстони азиз. баъд аз таъмир ҳеҷ кас некардаги нест. хона хонаи нав мебошад. бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизеро ки дар навор мебинед ҳамааш меистад. хона мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат шурӯъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳ мебошад дӯстони азиз. роҳ рав аст. чихеле ки мебинед дар даромадгоҳ прихожа як шкафи калон ва дар ин ҷо бошад якум ҳуҷраи истиқомати меҳмонхона, дуюм ҳуҷра ҳуҷраи хоб, ҳоҷатхона, ҳаммом ва ошхона. ошхона треза дорад дӯстони азиз. аз меҳмонхона шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, хона дар минтақаи хуб ҷойгир мебошад дӯстони азиз. маҷмӯи истиқоматии Platinum Plaza, ҷойи пештараи хитои бозор, дар назди бино мактаб аст, боғчаи кӯдакона, масҷид ва дигар чизҳои даркорӣ. ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб аст. чихеле ки қайд кардем дар аввали навор бо ҳамаи чизу чораш. ин ҳоҷатхона, системаи вентилятсия ҳаст. ва ин бошад ҳаммом дӯстони азиз. ва дар ин ҷо ошхона, чихеле ки қайд кардем, ошхона треза дорад дӯстони гиромӣ. таъмири хона бениҳоят як таъмири зебо аст дӯстони азиз. таъмири нав. ва Манамин раи калон мебошаду дар назди бино айни замон сохтмони як маркази савдои бузург рафта истодааст. нархи хона бошад 690 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷаи барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барои кор худо нигаҳбон.